салом дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Садио Мане, ҳамлагари бошгоҳи Мерсисайдӣ дар бораи чӣ гуна ба Саутгемптон пайваст шуданаш қисса кард ва гуфт ки яке аз гузинаҳои дигар дастаи Спартаки Москва буд. мо инро аз расонаҳои иттилоотии аврупоӣ гирифтем ки онҷо Мане бо рӯзноманигорон дар ин маврид суҳбати хуса анҷом додааст. ӯ зимни мусоҳибааш гуфтааст ки Саутгемптон бошгоҳи хуб аст, вале ман хостори дар он ҷо фаъолият карданро надоштам. Ман ҳамон замон агенти худро иваз кардам ва Бьорн Беземер барои ман корҳои зиёдеро анҷом дод. ӯ маро аз Залцбург берун овардан хост, вале бошгоҳ инро намехост. ман мехостам ба Боруссия равам ки он ҷо ба ман Юрген Клоп таваҷҷӯҳ намуда буд, вале Залцбург бо бошгоҳи Спартаки Москва гуфтушунида анҷом дод. онҳо мехостанд маро ба Спартак бифурӯшанд, чун дар ин сурат бошгоҳ пули калон ба даст меовард. Дортмунд 12 миллион евро барои ман ҷудо кард, вале бошгоҳи Залцбург пули бисёртар мехост. ман даъвати рӯсҳоро рад кардам, чун мехостам дар лигаи беҳтарин бозӣ намоям. ин таърих нофаҳмӣ миёни ману бошгоҳро ба вуҷуд овард. ман дигар бозӣ намекардам ва Залцбург аз лигаи чемпионҳо ба қавле парид ва онҳо гуфтанд ки ин гуноҳи ту буд. Залцбург ба Дортмунд негуфт, ман ба Спартак негуфтам. ҳамин тавр Саутгемптон пайдо шуд ва ман маҷбур шудам ки ба он ҷо равам. акнун тақдир маро ба Ливерпул овард ва ман бо беҳтарин бозингарону беҳтарин сармураббии дунё кор мекунам, гуфтааст Садио Мане. акнун тасаввур кунед ки Мане агар ба Спартак мерафт кӣ мешуд? Эден Азар аз дастаи Челси ба Реал гузариш намуд. ин хабар соати 8 субҳ ба вақти душанбе дар тамоми пойгоҳҳои иттилоотӣ пайдо шуд. пеш аз гузариши расмӣ як воқеае шуд ки ҳамаро ба таҳаллука афтонд. қабл аз оғози гузариш мағозаи расмии бошгоҳи Шона ба истилоҳ футболкаи Эден Азарро таҳти рақами 7 ба фурӯш гузошт. ин рӯзноманигоронро маҷбур сохт ки инро дақиқ намоянд. онҳо дарҳол ба телефони кории мағозаи мазкур занг зада пурсон шуданд ки ин масхара аст ё ҳақиқат. пеш аз эълони расмии бошгоҳи Шона мағоза ҷуръат карда инро ба рӯзноманигорон эълон кард ва гузариши Эден Азар дарҳол дар тамоми расонаҳои иттилоотӣ пайдо шуд. акнун Реал эълонам накунад мешавад, ҳама аллакай медонад. Неймар аз фикри ба Барс омаданаш гашт. инро пойгоҳи иттилоотии Мундо Депортиво расонаӣ кард. тибқи иттилои манбаъ дастаҳои ПСЖ ва Барселона дар мавриди гузариши Неймар ба Барселона гуфтушунидҳо анҷом медоданд, вале Неймар ба рӯзноманигорон гуфтааст ки ин гузариш ҳеҷ гоҳ сурат намегирад. ин дар ҳолест ки дастаи фаронсавии ПСЖ мехост Усмон Дембелеро ба ПСЖ биёрад ва бар ивази ӯ Неймарро ба онҳо бидиҳад. аммо ҳоло дар ин маврид чизе маълум нест. шояд дигар Неймар намехоҳад ки сояи касе бошад. Ҷанлуиҷи Буфони 41-сола ҳоло ҳам аз футбол рафтанӣ нест. ҳеҷ гоҳ мағлуб нашав. ин аст шиёри ӯ дар зиндагӣ. феълан Ҷанлуиҷи 41-сола ба сифати агенти озод даъвати бошгоҳҳоро интизор аст. боз медонед ки кадом дастаи аврупоӣ ба ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир намудааст? андак-мандак дастаҳо не, балки Барселонаи бузург ки яке аз грандҳои Аврупо ба шумор меравад, мехоҳад Буфонро ба сифати дарвозабони эҳтиётӣ ба даста шомил намояд. инро мо аз пойгоҳҳои иттилоотӣ гирифтем ки он ҷо навишта шудааст ки дастаи Барселона дар мавриди гузариши Буфон ба Барселона бо дастаи ПСЖ гуфтушунидҳо анҷом медиҳад. ахиран ҳамин Буфон ҷоми Лигаи чемпионҳоро мегирад чӣ? агар бигӯям ки Қурбон Бердиев аз дастаи Рубин рафт, намешавад, чунки ӯ нарафтааст. ӯ фақат вазифаашро иваз намуд. дирӯз расонаи иттилоотии Евроспорт хабар дод ки Қурбон Бердиев ки рӯзи 6 июн аз симати сармураббигӣ канор рафт, дар ҳайати раҳбарияти бошгоҳи Қазонӣ вазифаи нав гирифт ва ба ҷои ӯ дар симати сармураббигӣ собиқ бозингари ҳамин даста Роман Шаронов таъин гардид. Шаронов то ин ҷониб дастаи ҷавонони бошгоҳи мазкурро бар ӯҳда дошт ва ӯ бо маслиҳати Қурбон Бердиев ба ин симат таъин гардид. ҳеҷ бовар надорам ки Қурбон Бердиев дигар мураббигӣ накунад. хотираҳо масъала ба миён меоранд. ё Тони Фергюсон ба гуфти мардуми худамон коҳи кӯҳнаро бод медиҳад. ӯ дирӯз дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон гуфтааст ки чандин маротиба рақобат миёни ману Ҳабиб қатъ шуд, вале ман 100% омода будам ки дар UFC 209 бо ӯ рақобат намоям. ман аз чашмони Ҳабиб мехондам ки чӣ гуна аз ман метарсад. онҳо медонистанд ки дар ин рақобат мағлуб мешаванд ва менеҷери ӯ дарҳол фикри олиҷаноб кард ки Ҳабибро ба беморхона мебарем ва аз ин масъала раҳоӣ меёбем. ин ҳамааш дурӯғ буд, вале мухлисон ин рақобатан мо ба наздикӣ ин корро анҷом медиҳем. ман Ҳабибро дар ҳама ҳолат мағлуб мекунам. мард сухан кард, яъне ӯ мекунад, гуфтааст Тони Фергюсони амрикоӣ. ба фикрам агар ин рақобат барпо шавад, ба гуфти мардуми воҳима хунхӯрӣ мешавад.
александр усик боксчии украинӣ аз ҷоизаи чемпиони ҷаҳон дар вазни сангин маҳрум шуд. инро расонаи иттилоотии Евроспорт дар такя ба бошгоҳии аврупоӣ матлабе нашр кард ки он ҷо гуфта мешавад ки украинӣ бо фарзияи WBO ҷоизаи чемпиони ҷаҳонро намегирад. франсиско валькарселя президенти ассотсиатсияи байналмилалии бокс гуфтааст ки усик вақте ба вазни сангин гузашт чемпиони муваққатии вазни мазкур кшиштоф гловацкий чемпиони ҷаҳон гардид. аз ин хотир усик имсол ҷоиза намегирад, гуфтааст ӯ дар як суҳбат бо рӯзноманигорон. неймар дар Копа Америка иштирок намекунад. расонаи иттилоотии Евроспорт дар такя ба пойгоҳии иттилоотии аврупоӣ матлаберо бобати ситораи футболи Бразилия Неймар нашр кард. бино ба иттилои ин сарчашма Конфедератсияи футболи Бразилия хабар додааст ки Неймар бо сабаби лаҳд бардоштан дар бозии дӯстона миёни мунтахабҳои Қатар ва Бразилия имкони иштирок надорад дар Копа Америка. Неймар аст, ӯ белаҳд бардоштан наметавонад. дигар ӯро найрангбоз нагӯед, ӯ воқеан лаҳд мебардорад. эй мардум, то дидори дигар хайр.